генерал Мансурҷон Умаров, сардори идораи зиндонҳои вазорати адлияи Тоҷикистон, рӯзи 29 май Савринисо Ҷурабекова ҳамсари сиёсатмадори зиндонии Муҳаммадалӣ Ҳаитро ба ҳузур пазируфта, аз се дархости оқои Ҳаит, ки тавассути ҳамсараш ба мақомот расонд, танҳо якашро пазируфтааст. Муҳаммадалӣ Ҳаит, муовини раиси ҳизби феълан дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ, ки соли 2016 ба ҳабси умрбод маҳкум шуд, ҳукмашро дар боздоштгоҳ ё сезои рақами 1 дар маркази Душанбе адо мекунад. дар 6 моҳ танҳо ба як мулоқот бо наздиконаш ҳақ дорад. дар дидори охирин бо ҳамсараш, ки рӯзи 22 май доир шуд, Муҳаммадалӣ Ҳаит хостааст, то чанд арзашро ба мақомоти идораи зиндонҳо бирасонад. сиёсатмадори зиндонӣ аз ҷумла хостааст, то ӯро аз як маҳбусе, ки бо ҷурми куштори чанд зан адои ҳукм мекунад, ҷудо кунанд ва бо зиндониёни дигар аз ҷумла Саидумар Ҳусайнӣ нигоҳ доранд. Муҳаммадалӣ Ҳаит ҳамчунин гуфтааст, ки масъулони зиндон чойники обҷӯшонӣ ва ҳам радиоашро ба ин сабаб, ки радиои озодиро гӯш мекунад, гирифтаанд. вале генерал Умаров ба гуфтаи Савринисо Ҷурабекова гуфт, рӯзи шанбе аз ин се дархост танҳо якеро пазируфта ваъда додааст, ки чойники обҷӯшониро ба Муҳаммадалӣ Ҳаит бармегардонад. дар мавриди радио гуфт, дар долонҳои зиндон баландгӯякҳои радио фаъоланд ва зиндониён метавонанд онро гӯш кунанд, кофӣ аст. дархости иваз кардани ҳамуҷраашро ҳам рад карда гуфт, вақте одам дар зиндон афтод, ҳамроҳи одамкушу террорист ва ҷинояткорони дигар адои ҷазо мекунад ва ин хилофи қонун нест, гуфт Ҷурабеков ба радиои Озодӣ. Муҳаммадалӣ Ҳаит дар қатори 12 тани дигар аз раҳбарони ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон моҳи сентябри соли 2015 дар пайи саркӯби ошӯби мусаллаҳона бо раҳбарии генерал Абдуалим Назарзода, маъруф ба Ҳоҷи Ҳалим, бо иттиҳоми ҳамдастӣ дар он ошӯб дастгир шуда, ӯ ва боз як муовини дигари раиси ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон Саид Амир Ҳусайнӣ маҳкум ба ҳабси умрбод шуданд ва дар сезои рақами 1 нигоҳ дошта мешаванд. соли 2018 Кумитаи ҳуқуқи инсони Созмони Милал боздошт ва ҳукми зиндони абадии Муҳаммадалӣ Ҳаитро ғайриқонунӣ бароварда ва аз ҳукумати Тоҷикистон хост, ки ин раҳбари мухолифонашро аз маҳбас озод карда, барои солҳои пушти панҷара ба сар бурдааш ба ӯ товон пардохт кунанд. вале мақомоти Тоҷикистон аз иҷрои ин тавсияи Кумитаи ҳуқуқи инсони Созмони Милал даст кашида гуфтанд, ки ӯ дар додгоҳ бар асоси далелҳои исботшуда маҳкум шудааст ва дар қонунгузории Тоҷикистон механизми тағйири ҳукми додгоҳҳо бар асоси тавсияҳои Созмони Байналмилалӣ аз ҷумла Созмони Милал аслан пешбинӣ нашудааст. Муҳаммадалӣ Ҳаит ҳамеша аз ҷумла дар додгоҳ парвандаи худро сирф сиёсӣ номида, мӯътақид аст, ки ӯро барои фаъолияти оппозитсионияш зиндонӣ карданд.